дар ноҳияи айнӣ ҷашни наврӯз бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил карда шуд. сокинону масъулини 8 ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи айнӣ дар растаи намоишгоҳи наврӯзии ҳунарҳо ва хӯрокҳои миллии хоси мардуми водии Зарафшонро ба маъраз гузоштанд. намояндагони ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суд ва роҳбарияти ноҳияи айнӣ аз хаймаҳои наврӯзии сокинон дидан намуда ба ҳунари кадбонуҳои ноҳия баҳои баланд доданд. наврӯз яке аз қадимтарин ҷашнҳои ориёи нажод ба ҳисоб рафта, он таърихи беш аз 6000 сола дорад. воқеан иди наврӯз яке аз ҷашнҳои миллии суннатии тоҷикон мебошад ва таърихи хеле қадима дорад. бо ташаббус ва ибтикори пешвои муаззами миллат имрӯз наврӯзро дар тамоми ҷаҳон ҷашн мегиранд ва ин ҳам боиси хушнудист, ки мардуми тамоми ҷаҳон ҷашни суннатии моро ҷашн мегиранд. ва имрӯз чуноне ки шумо мебинед дар ноҳияи айнӣ ҳама бо як рӯҳияи идона ҳозир шуда наврӯзро бо як хурсандии том ҷашн гирифта истоданд. наврӯз баёнгари наҷибтарин орзуву омол, ормону умедҳои башар буда, некиву накӯкорӣ, покиву озодагӣ, тарабу шодӣ, осудагиву ободиро талқин намуда, мардумро ба созандагиву бунёдкорӣ даъват мекунад. наврӯз ҳамчунин пайвандгари дӯстиву бародарӣ, нерӯбахши сулҳу оштӣ, зудудояндаи занги кинаҳову озурдагиҳост. наврӯз маросимҳои зиёде дорад, ки ба ҷо овардани онҳо дар давраи таҷлили ҷашн ҳатмӣ шуморида мешавад. дар баргузории ҷашни наврӯз суманакмонӣ, хонатаконӣ, киштгардонӣ, гулгардонӣ, ҳафтсину ҳафтчин аз маъмултарин маросимҳои наврӯзӣ ба ҳисоб мераванд. яке аз хусусиятҳои наҷибу хоси дигари наврӯз ин дастархони наврӯзист. хони наврӯзӣ яке аз ғанитарин дастархони ҷашни идона ба ҳисоб меравад. сокинони ноҳияи айнӣ намудҳои гуногуни оши палав ва хони наврӯзиро омода ва пешниҳоди сокинон намуданд. ҳамчунин озмуни ошхӯри беҳтарин доир карда шуд, ки сокинон дар он фаъолона ширкат варзиданд. наврӯз бо хуҷастапаии худ ва эҳёву зебогии табиат тарғибгари ғояи неки инсонист. аз ин рӯ дар таърихи 18 феврали соли 2010 дар ҷаласаи 64-уми Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид қатномаи рӯзи ҷаҳонии Наврӯз ба тасвиб расид. дар қатнома гуфта мешавад, ки ҳамасола дар тамоми ҷаҳон 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии Наврӯз таҷлил гардад. наврӯзи аҷам ки имрӯзҳо дар тамоми сартосари ҷумҳурии азизамон тантанаҳои наврӯзӣ танинандоз ҳастанд ва бо ҳидоятҳои фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми байналмилалиро касб намуд. имрӯз ба қатори дигар манотиқи ҷумҳурӣ мардуми ноҳияи айнӣ низ бо як шукӯҳу шаомати хоса таҷдид намуда истоданд. бояд зикр намуд, ки наврӯз ки яке аз ҷашнҳои қадимтарини ниёгони мо ба ҳисоб меравад, баъд аз соҳибислоҳ гардидани ҷумҳурии Тоҷикистонамон боз як дараҷа мақоми хосаи худро касб намуд. зимни суханронӣ намояндагони ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суд ва роҳбарияти ноҳияи айнӣ кулли сокинонро бо иди Наврӯз таҳният намуда, таъкид карданд, ки ҷашни Наврӯз маҳз бо кӯшишҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми байналмилалӣ гирифта, имрӯз сокинони аксар кишварҳои олам онро ҷашн мегиранд. Наврӯз пораи фарҳанги тоҷикон аст. аз ин рӯ мардуми тоҷик дар ҳама давру замони душвор ва пур аз офатҳо аз таҷлили ҷашни зебои ниёгонамон Наврӯзи оламафрӯз даст накашиданд, балки кӯшиши побарҷо мондани расму оинҳо ва суннатҳои дерини Наврӯзро мекарданд. наврӯз яке аз ҷашнҳои байналмилалӣ буда дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз он ҳар сол ҷашн гирифта мешавад. мо аз он мардуми сарбаланди ноҳияи айнӣ мо аз он хушнуд ҳастем, ки имрӯз дар ноҳияи мо ҷашни бошукӯҳи Наврӯз ҷашн гирифта истодааст ва тамоми мардум бо рӯҳии болида ва шодиву хурсандиву нисо дар ин ҷо ҷамъ омада истодаанд. мо мардуми сарзамини тоҷикзамин аз он фахр мекунем, ки наврӯзи мо дар тамоми ҷаҳон наврӯзи оламӣ гашта дар он ҷашн гирифта мешавад. мардуми диёрамон аз таърихи ҷашни Наврӯз хуб огоҳанд ва онро чун як иди файзоваранда ва мероси қиматбаҳои гузаштагон мешуморанд. суруру шодмониҳои наврӯзии сокинони ноҳияи айнӣ зери таронаҳои дилнишин идома кард. онҳо аз ин сулҳу субот ва ваҳдату ҳамдилӣ шукргузорӣ намуда, то анҷоми чорабинӣ шодмонӣ намуданд.